аз дастаи нависондан шикояти бисёр ки кардем, ҳамин як буғча кардан. алишер усмонов 4 соли пеш барои амалӣ кардани орзуҳои худ барои доштани хонаи барҳавову нав дар бинои замонавӣ дар сохтмони нимтамом манзили зист интихоб кард. вай барои харидани хонаи якҳуҷраӣ аз ширкати портирон дар маҳаллаи 102 тамоми пулро пардохт кард. бо гузашти 4 сол ҳанӯз наметавонад дар ин бино зиндагӣ кунад. баъде ки дар вақти харидан гуфта буданд ки мо ҳамин хона дар муҳлати 2 моҳ ба итмом мерасонем, месупорем. мо амрӯз гап хонамон фурӯхтагӣ будем, омадем ҳамҷа пула супоридем. баъде ки 2 моҳ гузашт, хай бо 1 сол дига истодем, кашол дод кор, то ҳоле тамом накард, дига зиндагӣ карда нашуд. кран мондагӣ ҳамҷа, кран қати хок мебуроранд, санг мебуроранд, ҳама сангош рехта, ҳама ҷо чош фурӯхта. бино бо вуҷуди он ки аз муҳлати анҷоми сохтмонаш 4 сол гузаштааст, ҳанӯз барои қабули комиссияи давлатӣ омода нест ва аллакай деворҳои бино таъмирталаб шудаанд. треза надорем, гудакҳои чилагӣ дорем, барф бурдагӣ дар трезаҳомон клёнка задагӣ. вообще меоянд мегӯянд мекунем, дурӯғ мекунанд. рӯзи соатча мегӯянд ки ҳам вақта мо буд мекунем, на ки намекунанд. вообще ягон беҳбудӣ нест. подваломон при об мешавад. ганҷинаи мирзошод 2 сол боз дар ин манзили бетиреза ҳамроҳ бо кӯдакони хурдсол зиндагӣ мекунад. бо вуҷуди пурра пардохт кардани пули хона, соҳибони ширкати сохтмонӣ шароитро барояшон фароҳам накарданд. борҳо ба масъулони ширкати сохтмонӣ муроҷиат карданд, вале бенатиҷа. мо фақат ҳам фаридуна мебинем халос. акам мурода ягом шиносиш. ҳаму ҳал мекунам, мега наки намекуна, ягом ҷош ҳал накарда, на лифт дорем, на подъездамон доран кандагӣ кӯҳнай. вообще дар доми нав монанд нест. сохтмони ин бино дар маҳаллаи қазохон 4 сол пеш анҷом шудаву сокинон дар он зиндагӣ доранд, вале то ҳол аз тарафи комиссияи давлатӣ қабул нашудааст. як мушкил ин аст ки ҳуҷҷатҳо ҳам аст тайёр нестанд. барои ин распордан бояд ки аввал дом расояд, чунки лифт бисёр камолиҳои дига дорад. агар инҳоро тамом накунад, ҳуҷҷатҳо дар ҳоле даҳҳо сокинони биноҳои навсохт аз камсифат будану дар муҳлати муайян анҷом надодани сохтмон шикоят мекунанд ки мақомот ҳам мегӯянд дар чанд моҳи ахир садҳо камбудии биноҳои баландошонаро ошкор ва даҳҳо соҳибкорро ҷарима бастанд. озмоишгоҳи хадамоти назорат мебошад. битонҳое ки истифода бурда мешаванд ба талабот ҷавобгӯ аст. ҳамаш битонҳош ҷавобгӯ, софт каркаси бино ҳама ҷавобгӯ. баъзе камбудиҳо ҳаст ки ин аз масолеҳҳои сохтмоние ки истифода мебаранд барои ороиши бино, ҳаминҳо камтар пастсифатанд, ҳаминҳои муайян кардагӣ. ҳамин корҳои заминӣ ва масалан корҳои онубитонӣ ва баъзе арматураҳои хато бастагӣ ва кардагӣ, ин чизое ин хадамот муайян карда нашуда барои он ки лоиҳа ба тибқи лоиҳа мебинад. талоши зиёди хабарнигорони радиои озодӣ барои шунидани мавқеи чанде аз ширкатҳои сохтмонӣ бенатиҷа буд. аммо бархе аз соҳибкорони дигар ки ба сохтмони биноҳои баландошона машғул ҳастанд, гуфтанд кӯшиш мекунанд дар ҷараёни сохтмонҳо ба камбудиҳои ҷиддӣ роҳ надиҳанд, чун ин метавонад ба обрӯи ширкат ва ҳам тиҷорати онҳо латма занад. хонаҳои ҳозира агар ба фаҳмиши ман гӯем ҳамчи сохтмончӣ агар ҳам хел чапкашам онем агар хел хобонем ҳам хел меистад, барое ки ҳама тарафа усилени дорад, ҳама тарафа пурқувват аст нисбати даже солҳои шӯравӣ. масъулони сохтмон ва меъморӣ мегӯянд, аз 1200 санҷиши онҳо дар 6 моҳи ахир беш аз 2300 камбудӣ дар сохтмонҳои биноҳо ошкор шудааст. дар пайи ошкор шудани ин камбудиҳо масъулону ширкатҳои сохтмонӣ беш аз 330 000 сомонӣ ҷаримабандӣ шуданд. аз комиссияи давлатӣ нагузаштани биноҳои чанд соли пеш сохташуда мушкилест ки баҳсҳои додгоҳӣ ҳам боиси кам шудани ташвиши сокинон нагардидааст.